идеяи баргузории мусобиқа аз куҷо пайдо шуд ва чаро мусобиқаи қаблие ки вуҷуд дошт байни бошгоҳҳо онро фифа хост таҷдиди назар кунад? бубинед ки дар пайи баргузор кардани масалан мусобиқаҳои сатҳи бошгоҳӣ дар аврупо умуман дар ҷаҳон ҳамасола дар охири сол чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо баргузор мешуд ки он ҷо танҳо ғолибони 6 қитъа ва ҳамчунин боз чанд дастае ки даъват мешаванд иштирок мекарданд. таваҷҷӯҳ умуман ба ин мусобиқа назар ба дигар рақобатҳо хеле ва хеле кам ҳам буд. гузашта аз ин он дар охири сол баргузор мешуд ки он ҷо ҳам фикр мекунам таваҷҷӯҳ хеле камтар мегардид ва то баъзе дастаҳое ки масалан аз созмони уефа вақте ғолиб мешуданд онҳо аллакай дар марҳилаи ҳассос бозӣ мекарданд, як-ду рақобат ва аллакай бозии финалӣ. хуб бубинед ки ҳанӯз соли 2016 агар хато накунам Ҷанни Инфантино пешниҳод кард ки бояд формати баргузории рақобатҳои амин ҷоми бошгоҳҳо куллан дигар карда шавад, мисли ки масалан формати чемпионати ҷаҳон ё масалан мусобиқаҳои дигар ҳаст. хуб аз як тараф ин то як андоза як падидаи нав ҳам ҳаст дар футболи ҷаҳонӣ, зеро агар хотиратон бошад масалан солҳои 80 ва ҳатто 90 мусобиқаҳои гӯем ки миёни қитъавӣ баргузор мешуд, онҷо асосан бо иштироки дастаҳои Амрикои Ҷанубӣ ва Аврупо бале баргузор мешуд ва фикр мекунам ҳамин шаклгирӣ ё формати баргузории мусобиқа шабоҳат дорад ба ҳамун, ҳарчанд чанд тағйиротҳо инҷо ҳаст, махсусан бубинед вазъи молиявӣ ҳамин мусобиқа то як андоза ҳатто нишон медиҳад ки ҳатман бояд дастаҳое ки дар феҳрист ё ҳамон рейтинге ки мегӯем ё масалан дастаҳое ки ғолиб шуданд онҳо боз талош кунанд ки дар ин мусобиқа муваффақ шаванд. пандемияи ковиде ки ба амал омад баргузории ҳамин мусобиқаро ба таъхир афтод ва ҳатто муаммоҳо ҳам буданд ки мусобиқа баргузор намешавад дар пайи он ки боз идеяҳои нав яъне аз ҷониби баъзе роҳбарони дастаҳо сурат гирифт, махсусан баргузор кардани суперлига. ин чизҳо ҳам боис шуданд, вале баъдан мо дидем ки инак бо ҳамин идеяи президенти фифа ва чанд нафари дигар мусобиқа роҳандозӣ мешавад ва мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки мусобиқа дар кадом сатҳ баргузор мешавад, чунки ҳоло боз идеяи зиёд кардани шумораи дастаҳо ҳаст, вале то як андоза барои баъзе аз дастаҳо масалан бисёр шояд аламовар ҳам ҳаст ки онҳо на ба феҳристи беҳтариниҳо шомил шуданду на ғолиб шуданд дар давоми 4 соли охир ва иштирок карда наметавонанд. ба ҳар сурат мо мунтазир мешавем ва ҳоло ҳеҷ хулосе карда наметавонем ки ин мусобиқа бад аст ё идея он қадар хуб нест ё хуб аст. мо баъдан гуфта метавонем. хуб Имонбек, бубинед ки мо давраи роҳбарии ҳар як президенти қаблии фифаро агар ба назар гирем, ҳатман як тағйирот, як навгунӣ, як дигаргунӣ ба миён меомад ва Ҷанни Инфантино ҳам гуфта мешавад ки меъмори асосии мусобиқа маҳз ӯ аст ва маҳз идеяҳои ӯ боиси он шудааст ки ин мусобиқа роҳандозӣ шавад. хуб ғайр аз ин мо мебинем ки ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо ки қаблан буд, он бо номи нав ҷоми байналмилалии уефа дар охири сол ҳатман баргузор мешавад ва баъд аз он ки гӯем мусобиқаи нав аллакай эълон шуд, мо дидем дар соли 2024 Реал Мадрид он ҷо ғолиб шуд, рост дар финал иштирок кард ва пирӯзӣ ба даст овард ва дар 2025 ҳам баргузории ин мусобиқа дар моҳи декабр дар назар аст. хуб ин ду мусобиқа ба ҳамдигар хавал намерасонанд, яъне ду мусобиқае ки бевосита метавонем бигӯем то ҷои такрори якдигар ҳам ҳастанд. як мавридро бобо ишора кард. бубинед вақте ки як замон давлатҳои аврупо бошгоҳи давлатҳо мехостанд суперлигаро таъсис диҳанд ва сабаби асосии маҳз ба даст овардани манфиати иқтисодӣ буд, ин чиз бубинед илҳом бахшид ба роҳбарони фифа ва уефа ки чунин мусобиқаҳоро бештар ташкил кунанд ва сарчашмаи асосиам мақсад асосиам ба даст овардани фоидаи бештари иқтисодӣ аст. вале инҳо аз як ҷиҳат фикр намекунанд ки ин то куҷо ба сарбории ҷисмонии бозигарон таъсир мерасонад, чуноне ки баъд аз даврони пандемия бубинед чӣ қадар бозигарони хуб дучори ҷароҳат шуданд ва дигар ба ҳолати физикии дурусти худ баргашта натавонистанд. ин чиз як ҳолати манфиро ба миён меорад, вале аслан бубинед вақте ки чемпионати ҷаҳонӣ байни бошгоҳ бо иштироки 32 даста мешавад, дар танаффуси байни бошгоҳӣ мешавад, дар ҳолате ки бояд бозигарони бошгоҳ истироҳат кунанд, ба ҳолати варзишгоҳи худ баргарданд, ба ҳолати бо оилаи худ дар як ҷои дигаре қарор дошта бошанд, инҳо ҷалб мекунанд, баръакс боз ба футбол ҷалб мекунанд ва баъдан
باز می شود در آخر دکابر چگونه که قید کرده جام بین‌المللی فیفا. ببینید اگر که این رو تشکیل کنند بهترش اون رو برهم دیند. ببینید یک چیزی دو مسابقه به هم مونند اصلا از روی شماره کمتر شماره دسته ها و فکر میکنم اینها ماز به خاطر وارد شدن چنین نوگانی و ماز به خاطر یک دایر کردن یک آنالوگی به مثال سوپرلیگا جلب کردن دسته‌های بیشتر با اشتراک با نیت برگزاری بازی جالبی بیشتر برای که در صورت برخورد دسته‌های بزرگ در بازی‌های بیشتر در مرحله گروهی یک چهارنهایی و فینال در همین مسابقه اینا نیت دارند که مخلصان بیشتر به میدان بیایند شماره چیپ‌ها بیشتر فروخته می شود و فایده بیشتر به دست آورده می شود. ولی اصلا با قول انشلاگ وعده کرد اینفانتینو در بازی اولی که شده شوی ولی خبر دیگر برآمد که بلیت‌ها رو فروخته نمی‌توانند. ببینید الکی چیزهایی به یکدیگر مقابل معنا پیدا شدند و چون یک بابا اشاره کرد ما اکنون فرصت را انتظار می‌شیم که تجربه نخست برگزاری چنین چهاربینا تاثیر مثبت می‌رساند یا منفی. ولی من فکر می‌کنم که مبلغ جایزه اون که بزرگ است ولی نه به اندازه لیگ چمپیون‌های اروپا ولی اصلا از همین مبلغ خودی دستا رو به پیش انگیزه می‌بخشد و دستان ببینید مخصوص رئال مادرید با لیورپول گفتگو کرد و ترنت رو تلاش کرد که 15 روز پیش از شرطنامه قطعی مولت شرطنامه‌اش به دست آورد و باز پول ایلواگی هم پرداخت کرد. این چیز اونها رو یعنی که هوسمند می‌سازد دستای به مثال رئال مادرید رو که اونها به طور جدی مناسبت کنند به این مسابقه و همچنین دیگر بروسیا دورتموند و دستای دیگر. ولی از جهت دیگر من فکر می‌کنم که فایده مالیوی رو برای فیفا یک طرف ولی همین سرباری جسمانی بازیگران علایده دسته‌ها برایشون در دوام آغاز موسم باشگاهی تاثیر خواهد رساند. خب در همین زمینه البته باید بگوییم که فرمتی برگزاری مسابقه اندکی دیگرگون شد نظر به مسابقه قبلی و اینجا شماره دسته‌های اشتراک کننده به 32 تا رسانیده شد. در واقع نگفته نماند که از ابتدای عصر 21 ما وقت شاهدی رقابت‌های دسته‌ها از آمریکای جنوبی با گیمبه‌وس اروپا می‌شدیم. اونجا بیشتری وقت ما از اروپایی‌ها پیروزی به دست می‌آوردند و در 10 سال اخیر تنها یک حالت بود سال 2012 وقتی کارینتیانز در فینال چلسی رو شکست داد. باقی مانده هر دفعه هر سال حتما دسته‌های اروپایی پیروز می‌برآمدند در قیاس با دسته‌های قطعه‌های دیگر و این مراتب خواهیم دید که چگونه می‌شود. خب بابا همش برای پول است. آن چیزی که بالاتر ایمانبک اشاره کرد. من فکر می‌کنم چیزی دیگری وجود ندارد اینجا. مثلا برای تیم‌های منتخب هر 4 سال جام جهانی برگزار می‌شود. نفوذی او رو ما می‌دونیم. مثلا که پیش از جام جهان 2-3 سال حتی دسته‌ها مبارزه می‌برند، آرزو می‌کنند چقدر مبلغ‌های خیلی زیاد صرف می‌کنند که در این مسابقه اشتراک کنند. مثلا در جام باشگاه‌ها هیچگاه منچستر سیتی مثلا مبلغ صرف نمی‌کند که و آرزو هم نمی‌کند که اشتراک کند. تنها مثلا برای منچستر برای این دسته همین سال که یگان جایزه نگرفت این یک امکانات خوب می‌شود یا برای رئال مادرید یا برای منچستر سیتی و حتی برای بعضی دسته‌ها امکانات خوب می‌شود که بازیگرانی که نو خریدن در ترانسفر اونها رو سنجان ببینند که در کدام سطح هستند. به هر صورت ما بالاتر اشاره کردیم که حالا ما بهای مثلا مثبت داده نمی‌توانیم به این مسابقه. وقتی مسابقه جمع‌بست می‌شود بعدا معلوم می‌شود که در کدام سطح قرار دارد. مثلا چند سال پیشتر ما میگفتیم که لیگ ملت‌های اروپا این یک مسابقه دوستانه است، مثلا شکوش آمادش چندان خوب نیست، ولی ببینید آیسته آیسته همین مسابقه در یک سطح خیلی خوب است چون که دسته‌های بهترین چهارگانه اون بله مخصوصا مثلا دور نیم نهایی و فینال ببینید در کدام سطح برگزار می‌شود. برای همین وقت لازم است تا ما دقیق‌تر بگوییم که مسابقه در کدام سطح است. ولی حالی حاضر با اون مبلغ‌هایی که فیفا به دسته‌ها می‌دهد و اون مبلغ‌هایی که سرپرستان و سازمان فیفا می‌دهند این یک تجارت هم هست ولی الکی تاثیر منفی خود را رسانده شده است. چیپ‌ها با فروش نمی‌روند. جانی اینفانتینو در حالت خیلی بد قرار دارد و حتی دیروز بود نمیدونم دیروز بود یا چند روز پیشتر یک ایده به سرش آمده است که باید چیپ‌هایی که در مقابل دستگاه‌های نواربرداری وقتی فوتبال را ثبت می‌کنند همونجا با فروش گذاشته شود و طرف مقابل اگر که مثلا چیپ‌ها نرود با فروش گذاشته نمی‌شود. به خاطری باز هم مثلا پخش بازی‌ها که از جهتی مثلا تبلیغات و رکلام این
барои фифа бисёр яъне дар тасаввури мо Бале. ин ҳолат пайдо шавад ки варзишгоҳ пур аз мухлисон аст. бале ва як маврид 2 моҳ пештар аз ин буд, вақте ба фурӯш баромадани чиптои ҳамин чемпионат бубинед ҳамин хел тахфифҳо эълон карда буданд ки як формулаи хуби пулкоркунӣ барои ҳамин ташкилотчиён буд ки бубинед вақте ки шумо метавонед финалро чиптаи финалро агар хоҳед ба даст оред, шумо бояд ки дар ҳар шаҳри баргузории ҳамон чемпионат ақаллан 2 чиптагӣ гирифтагӣ бошед бубинед ва баъдан вақте ки шумо ҳамин 2 чиптагиро дар ҳар шаҳри баргузории чемпионат мегиред, шумо имконияти сафар кардан ва масраф кардани пулу ворид кардани пул ба иқтисоди ба кишвари мизбон баркунандаро доред ва бубинед аллакай он чиптаи финалии худат пули аз вай бештар масраф мекунӣ ва баъдан ба он мерасӣ. ва боз як мушкилоти дигар ҳам пайдо шуда истодааст гуфтугӯи намояндагони фифа бо ширкатҳои телевизионӣ ки ҳоло ин як проблемаи асосӣ будааст. бубинед як ширкати ба фикрам олмонӣ DIZN аллакай ба мувофиқат расидааст, вале мушкилиҳо хеле ва хеле зиёд шуданд, чунки маблағе ки баъзе лигаҳо ба даст меоваранд аз ҷониби ҳамон ширкатҳои телевизионӣ, ҳатто нисфи зиёди онро ҳоло фифа натавонистааст ба даст оварад. ин ҳам як мушкили асосӣ аст барои фифа. бале онҳо дар аввал маблағи 2 миллиард евро талаб карданд, аммо баъдан вақте фурӯхта нашуд ҳуқуқҳои пахши телевизионии ин мусобиқа розӣ шуданд ки бо 1 миллиард евро ба ҳамин ширкат бифурӯшанд. аммо ин ширкат ишора мекунад ки онҳо ройгон пахш хоҳанд кард, танҳо аз ҳисоби рекламу таблиғот мехоҳанд онро ҷуброн кунанд. аммо тавре медонем ба чунин мусобиқаҳо вақте сатҳу нуфуз пасттар аст, таваҷҷӯҳи ширкатҳои бузург ҳам камтар. аз ин сабаб аст ки баъзе дастаҳои кишвари Англия норозигӣ карданд ва ҳатто онҳо пешниҳод карданд ки бигзор шумораи дастаҳо маҳдуд карда нашавад аз як кишвар ва зиёдтар маҳз дастаҳои маъруфи аврупоӣ ҷалб карда шаванд ва шояд шумораи дастаҳо аз қитъаҳои дигар ҳам кам карда шавад, аз осиёву гӯем африқо ва ҳамчунин дигар минтақаҳо 4 дастагӣ не мисол 2 дастагӣ ё 3 дастагӣ иштирок кунанд ва ҷои онҳоро дастаҳои кишварҳои аврупоӣ гиранд. хуб, ба ин тартиб дӯстони гиромӣ мо мерасем боз ба як мавзӯи дигар ки дар охир мехостем онҳоро баррасӣ кунем. болотар дар мавриди маблағ гуфтем ва чизи дигаре ки мехостем барои бинандагон каме тавзеҳ диҳем, ин маблағҳое ки бевосита ба бошгоҳҳо пардохт карда мешавад аз сӯи фифа. бибинед ки онҳо хуб барои натиҷаҳои варзишӣ 475 миллион евроро байни 32 дастаи иштироккунанда дар мусобиқа тақсим мекунанд. барои ғалаба дар гурӯҳ $2 миллион, барои мусовӣ $1 миллион амрикоӣ ва баъдан ҳамин гуна идома меёбад. дастаи ғолиб дар маҷмӯъ метавонад $150 миллион амрикоӣ кор кунад дар як моҳ. ман фикр мекунам ин маблағи кам нест. бале мо гуфтем ки ҳамин чиз ҳоло бештар талқин медиҳад дастаҳои иштирокчиро ки маблағи зиёдтар кор кунанд дар ҳамин даврае ки барои бисёре аз дастаҳо муҳим аст. трансфери тобистона оғоз шудааст, онҳо мехоҳанд ҳаятро пурқувват кунанд ва боз вазъи молиявии худро ҳам беҳтар кунанд. масалан PSG, Манчестер Сити, шояд Реал Мадрид ва чанд дастаи дигари Аврупо ба ин чиз ниёз надоранд, вале масалан дастаҳое ки аз Осиё ҳастанд, аз Африқо ҳастанд, аз амрикои ҷанубӣ ҳастанд, барои онҳо ман фикр мекунам ин маблағи хеле ҳангуфт аст ва як фурсати бисёр хуб аст барои ҳамин дастаҳо. бале махсусан барои дастае ки аз африқои ҷанубӣ аст, маблағе ки ӯ метавонад ба даст биёрад барои буҷаи чандин солааш басандагӣ мекунад ки инам албатта баъд мушкилиҳои дигари худро метавонад ба вуҷуд орад. онҳо вақте соҳиби маблағи калон мешаванд, дар лигаи дохилӣ дигар мумкин ягон кас бо онҳо рақобат карда натавонад бо сарфи маблағҳои зиёд. хуб, дӯстони гиромӣ, ҳамин ҷо як нуктаи дигарро ҳам тавзеҳ медиҳем ки он футболбозоне ки дар ин бошгоҳҳо иштирок мекунанд дар рафти чемпионати ҷаҳон миёни бошгоҳҳо баъдан мумкин ба оғози мавсими нав дертар тайёр шаванд ва ин метавонад дар ибтидои мавсими нав, охири албатта тобистон, аввали тирамоҳ андаке мушкилиҳоро барои топ дастаҳо ба вуҷуд орад, чунки баъзе имтиёзҳои гаронбаҳои худро метавонанд дар ибтидо аз даст диҳанд. хуб, дар мавриди як чизи дигар мехостам мухтасар гуфта гузарем, ин навгониҳои техникиву технологӣ аст ки дар мусобиқа ҷорӣ карда мешавад. аз ҷумла дар бораи он ки системаи ним автоматӣ кунонидашуда ё системаи ним худкори офсайд боз ҳам беҳтар карда шудааст аз сӯи фифа ва аз ҷониби дигар доварон дар гӯем қисми пеши бадани худ дастгоҳҳои наворбардорие доранд ки кулли рафти бозиро метавонанд онҷо
ба навор бигиранд ва ин барои доварон ҳам кӯмак кунад. Аз ҷумла чанд ҳолати онро дар ҳамин наворҳо мо шумо хеле хуб дида метавонем. ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо ки бори аввал бо формати нав баргузор мешавад дар саҳифаҳои тарихии мусобиқа акнун онро ҳамчун 21-умин давраи баргузории ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо ки қаблан ҳам аз соли 2000 ин тараф роҳандозӣ мешуд навишта карданд, аммо аз ҷониби дигар бояд бигӯем ки бо он формат, бо он шакле ки пешниҳод мешавад, он комилан нав аст ва бори аввал сурат мегирад. Мо ба таври зарурӣ кӯшиш кардем мавзӯъҳое ки бевосита рабт доштанд гирди ин мавзӯи бисёр мубрам, мусобиқае ки дар пеш мо шуморо интизор аст, муфассал суҳбат кунем. Ман изҳори сипос мегӯям ба ҳамкоронам Бобо ва Имонбек ки дар барнома ҳузур доштанд ва фикрҳои худро баён карданд. Ва тавре болотар ҳарду меҳмон ишора карданд. Мо то куҷо муваффақ шудани ин лоиҳаро дар ҳамин мавсими аввалаш хоҳем дид ва баъдан хулосабарорӣ мекунем. ФИФА ҳам ваъда додааст дар сурати комёбӣ ҳатман онҳо боз дар соли 2029 бо зиёд кардани шумораи дастаҳо то расонидани онҳо ба 48 даста боз мусобиқаро аз нав ба таври дигар баргузор хоҳанд кард.